ассалому алейкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, барои ҷойи кор муроҷиат карданем дар Оши Ҷалҷам ва мо чӣ дар кор аст? Якум пешхизмат аз соати 7 то 7 бегоҳ, яъне ки донишҷӯ намегирем. Дуюм залҷамкунак, яъне ки меҳмонон мехӯранд ва табақҳои ҳамон холӣ шуда гиранд, мебаранд давҷалонам пасудамойкун мешуванд. Сеюм фаррош, яъне ки зала тоза мекунад, ин поёна полни тоза мекунад ва заправкаи салфеткао ва собунро мемонад. ва кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад дар шаҳри Душанбе, суроғаи мо шаҳри Душанбе, Қараболо, Бари Нурафзор, рӯпарӯи донишгоҳи тиббӣ. муроҷиат кунед, биед ва номерои ки дар рӯи экран ҳастаи занг занед. марҳамат, мо шуморо интизорем, биен кор кунед. Бе заҳмат ягон кас соҳиби пул намешавад. ҳар касе заҳмат мекашад, худованд подоша метавад. ба ин хотир мо шуморо интизорем, биен кор кунед, сум ба даст биёрем. Оши Ҷалҷам ҳаматона интизорем. раҳмат.